ҷомаву дастор ва салаи бо шаҳомати тоҷики шаҳрнишини охири қарни 19. ин ҳам либоси миллии тоҷики кӯҳистонии ҳамон давра аст. аввалӣ барои намоиши зебоиву шаҳомат духта шудааст, дуввумӣ барои анҷоми корҳо. он мардуме ки дар саҳро кор мекард, онҳо аввало як карбоз, аз карбоз духтаи куртое мепӯшиданд, шаровари ҳамин сафеди карбосӣ, дар поошон мукки ёки музои он вақта. пас аз инқилоби октябр дар қаламрави тоҷикнишини осиёи марказӣ дар солҳои 20 қарни гузашта фарҳанги либоспӯшӣ низ тағйир ёфт. мардум ба тақлид ба фарҳанги ғарб либос мепӯшиданд. камзулҳо пайдо шуд, камзулҳои дароз. он мардуме ки ҳамчун муаллим шуда кор мекарданд он вақто, ино ҳам тамоман либосшон дигар мешавад. аз он ки чизои халат ҷелакои дароз мепӯшиданд дар инҷо, варатникошон инҷо камкак вай мешуд, рост мешуд аз инҷо, тугма қати пеш қати и тоқии чуст. иосиф сталин дар соли 1924 қудратро дар ҳукумати шӯравӣ ба даст гирифт. низоми ҳукумати ӯ шадид мешуд. сиёсати сталинӣ ба фарҳанги либоспӯшии на танҳо мардуми тоҷик, тамоми миллатҳои шӯравӣ нақш гузошт. замони қабл аз ҷанги дуввуми ҷаҳон ва чанд соли баъди он ҳамзамон бо ҷомаву дастор ва салаву тоқиҳои тоҷикӣ куртаву шимҳои шабеҳи либосҳои низомӣ муд шуд. ҳамин одамои мансабдор, яъне гемраисҳо ё роҳбарои давлат, роҳбарои ноҳияҳо, онҳо ҳамашон ба монанди костюм ино ҳам мепӯшиданд, тугмаш пеш баш буд, дар таънашон брукҳошон шимашон аз вай мебуд, галифе мегуфтанд он вақто. ин аз ду тараф хел баромадагӣ, баъд мӯза қати мегаштанд, мӯзаи хиром қати мегуфтанд. пас аз солҳои 50-уми қарни 20 ки фарҳанги либоспӯшии мардонаи ғарбӣ ҳанӯз маъмул буд, либоси миллӣ ҳам дар баъзе манотиқи тоҷикнишини осиёи марказӣ рушд мекард. сарватмандон мепӯшиданд аз ҷомаҳои зарӣ, одамои миёнаҳол мепӯшиданд масалан мисли ин, ва одамои масалан нодор мепӯшиданд боз дигар намуд ҷомаҳо. муҳаққиқон мегӯянд таваҷҷӯҳи ҷавонон дар солҳои 60 ва 70-уми қарни 20 ба либоси миллӣ камтар шуд. баъд замоне мегузашта бурук дигар хел мешавад, яъне ваяш почаи поёнаш дарозтар мешавад. клёш, вақто клёш мегуфтанд. баъдан шиму костюм ва галстук ба якбахши фарҳанги либоспӯшии мардон дар шаҳрҳо табдил ёфт. шимҳои вилюр мепӯшидем, шимҳои ҷинс пайдо шуда буд. аммо агар аз ҷиҳати миллӣ бигӯем, масалан бачаҳо ҳатман дар деҳот тоқиҳои чакан мепӯшиданд, масалан дар минтақаи ҷануб, дар шимол мепӯшиданд аз ин тоқиҳои чустӣ. шимҳои тангу кӯтоҳе ки феълан дар миёни ҷавонони Тоҷикистон хеле роиҷ аст, дар гузаштаи на чандон дур дар ин қаламрав муд будааст. одамое ки ҳамин либоса мепӯшиданд стиляга мегуфтанд, яъне стиляга буданд, онҳо мепӯшиданд, ҳама мефта стиляго омадистанд. ҳамин хел ном ҳамин брикои ҳамин борик ҳамин хел вай дошт. феълан либосҳои миллии тоҷикии мардона моли мардҳои солхӯрда, иду маросимҳои миллӣ ва саҳнаҳои театр шудааст. ҳатто ҷомаву дастору тоқиро ба рамзи на чандон хушоянд табдил доданд. ҷомаву тоқиву миёнбанд ба ҳамин гӯё ки дар рӯзи азодорӣ пӯшида мешаванд. вақте касе ки тоқӣ дар сар мекунад, ба ӯ савол метиҳанд ки ягон нохушӣ шида аст. бо вуҷуди фаровон ба фурӯш гузоштани либосҳои миллии мардонаи тоҷикӣ, махсусан ҷавонони пероста бо либоси миллиро дар шаҳрҳо пайдо кардан мушкил аст. либоси миллии мардона ба либоси хона табдил шудааст. албатта пӯшидам. дар чорабиниҳо дар хона мепӯшам. баъзан чӣ мепӯшед? ҷома мепӯшам, ҷома тоқӣ. як нафар дар кӯча ҳамин либосро пӯшад намешавад, барои дигарон мебинанд ва аз тарафи ханда ва мазҳака нигоҳ мекунанд. барои ҳамин бояд ҳаминро ҷамъият ҳамакаса тарафдорӣ намояд. тоқӣ чапон либосҳои миёнбанд ҳамин вақте вай мепӯшанд. ҷаноза бигам миёнбанд тамоман мепӯшанд. акун ино ҳар рӯз алишкара мегиранд, не ки мо ҳамин либосҳои ҳукумати советия мепӯшем. ман ҳамин касуна 45 сол шуд. вазорати фарҳанги Тоҷикистон ахиран эълон кардааст ки дар мавриди либоспӯшии мардон тавсияҳои омода карда дар наздиктарин фурсат расонаӣ хоҳад кард.
ҳанӯз маълум нест дар ин тавсияҳо аз намунаҳои либоси миллии мардонаи тоҷикӣ истифода хоҳад шуд ё на.